барои ба форум ворид шудан барномаи репетитор мобиро мекушоем ва тугмачаи менюро пахш мекунем. ба форум ворид мешавем. дар форум истифодабарандагони платформа бо ҳам саволу ҷавоб ва ё мавзӯеро муҳокима карда метавонанд. барои дар форум савол гузоштан ва ё мавзӯи нав кушодан тугмачаи создатро пахш мекунем. виберите разделеро кушода ба кадом бахш дахл доштани саволамонро муайян мекунем. дар қисми боло мо рӯйхати курсҳоро мебинем. агар саволамон ба яке аз онҳо дахл дошта бошад, пас онҳоро интихоб мекунем. ғайр аз ин дар ин ҷо бахшҳои помощ барои саволҳо оиди истифодабарии платформа, для учителей, совети по обучению ва разное вуҷуд доранд. биёед барои мисол бахши биологияи маркази миллии тестиро интихоб мекунем. дар ин майдонча матни савол ё мавзӯи худро менависем. тугмачаи опубликоватро пахш мекунем. ҳамин тавр дар лентаи форум саволи мо пайдо шуд. барои осон намудани истифодабарии форум филтрҳо вуҷуд доранд. барои филтрҳоро кушодан тугмачаи зеринро пахш мекунем. дар боло мо метавонем ки бахши ба мо зарурии форумро интихоб кунем. яъне агар мо бахши биологияи маркази миллии тестиро интихоб кунем, дар лентаи форум ба мо фақат саволу мавзӯъҳои бахши биология мебароянд. агар мо популярниро интихоб кунем, дар лентаи форум мавзӯъ ё саволҳое нишон дода мешаванд ки аз ҳама бештар шарҳ доранд. агар новиеро интихоб кунем, дар лентаи форум мавзӯъҳои нав сохташуда нишон дода мешаванд. инҷо агар маиро интихоб кунем, дар лентаи форум танҳо саволу мавзӯъҳое ки муаллифашон худи мо ҳастем нишон дода мешаванд. агар всеро интихоб кунем, дар лентаи форум ба мо саволу мавзӯъҳои ҳамаи истифодабарандагон нишон дода мешаванд. дар ин поён с комментариямиро интихоб кунем, дар лентаи форум танҳо саволу масъалаҳои шарҳ дошта ва агар без комментариро интихоб кунем, саволу мавзӯъҳои бешарҳ нишон дода мешаванд. баъд аз оне ки филтрҳои лозимиро интихоб намудем, тугмачаи гатоваро пахш мекунем. ҳамин тавр дар лентаи форум саволу мавзӯъҳо вобаста ба филтрҳои интихоб намудаи мо нишон дода мешаванд.